салом дӯстони азиз, як қиссаи бениҳоят аҷиб хондам ва мехоҳам ки аз ҳамин қисса шумо низ як чиз барои худатон гиред. Як духтарак мегӯяд ки як рӯз ман бо ҳамроҳии падарам дар назди кассире ки барои цирк билет мефурӯшад очередь истода будем. Мо он қадар бой зиндагӣ намекардем ва ногаҳон чашми ман ба як ҳодисае афтод ки бениҳоят ба ман як таъсири мусбии хуб расонд. мард бо ҳамроҳи оилааш дидем ки онҳо соҳиби 8 фарзанд ҳастанд ва фарзандошон ду нафар ҳамин хел 4 қатор шуда пушти ҳам меистанд ва бениҳоят хурсанданд. маълум аст ки ин мард бо занаш ва фарзандонаш бори аввал аст ки ба цирк меоянд ва мардро дидам ки бо ҳамроҳи занаш аз дасти занаш доштааст ва занаш чизе мегӯяд, ӯ ба тарафи занаш табассум мекунад ва ҳамин ҳодиса бениҳоят сахт барои ман писанд омад. мегӯяд ва онҳо очередашон омад то ин ки аз каса билет гиранд ва ин мард бо ҳамон кассир гуфт ки мо мехоҳем ки 8 билет гирем барои кӯдакона ва 2 билет барои калон. ва кассир ҳангоме ки нархи билетро мегуфт, ин мард он қадар хуб нафаҳмид ё ин ки фаҳмиду ин нарх вая устраиват намекард. боз як бор дига пурсид ки чанд сомон, онҳо гуфтанд, вале маълум буд ки ин мард он қадар пул надорад. аммо дар назди фарзандонаш, дар назди оилааш бениҳоят нохуб мешуд ки онҳо бори аввал аст мехоҳанд ба цирк дароянд. падари ман мегӯяд ҳангоме ки ин ҳодисаро дид, морам бой зиндагӣ намекардем. аз кисааш $20 баровард ва дар замин партофт. пулро аз замин дубора бардошту бо дастонаш рост кард ва гуфт ки мебахшед бародар, ҳамин пул аз кисаи шумо дар замин афтод. ва ҳангоме ки мегӯяд ин мард пулро аз дасти падарам қабул кард, фаҳмид ки падарам мехоҳад ба ӯ кӯмак кунад ва ҳангоме ки чашмаш ба падарам афтод ва гуфт бениҳоят сипосгузорам бародар, ин барои ману оилаам бениҳоят қадру қимати бузург дорад. ва мо бо падарам билет нахаридем, чунки пул надоштем, ба хона омадем. лекин ман фаҳмидам ки дасти диҳанда хушбахтияш зиёдтар аст аз дасти гиранда. саломат.